салом азизон, шавлои гулхоҷа ҳастам ва ба ҳамаи шумо ташаккур мегӯям, ки барои тамошо мовараяни радиои озодӣ ва сархати барномаи хабарии имрӯз, ки баъд аз 2.5 соат дигар тақдими шумо мешавад, интихоб кардед. Албатта мо чун ҳамеша дар барномаи имрӯз хабаргузоришҳои зиёд дорем ва умедворем, ки чун ҳамеша то охири барнома моро тамошо хоҳед кард. Хуб, имрӯз 3 май аст ва дар ҷаҳон рӯзи озодии матбуотро таҷлил мекунанд ва мо дар барномаи имрӯз аз занозании гурӯҳи мактаббачаҳо дар душанбе бароятон хоҳем гуфт, ки ин моҷаро дар пай ҳам захмиро дошт ва ҳам боздошти ба гуфти мақомоти интизомии тоҷик авбошҳоро. ва ҳамчунин аз он мегӯем, ки як корманди рӯи оҳан нагузошт, ки як зани озурда худ ва 2 кӯдаки ноболиғашро ба ҳалокат расонад. Албатта назаре меандозем ба Арманистон, ки тӯли тақрибан 1 моҳи охир дар сархати хабарҳои ҷаҳонӣ қарор дорад ва ба эҳтимоли бештар дар ин кишвар боз барои дуюм бора номзадии Пашинянро ба мақоми сарвазирӣ пешниҳод хоҳанд кард. ҳамчунин аз норасоии ғизо дар Тоҷикистон низ барои шумо хоҳем гуфт, ки аз нигоҳи Созмони Милали Муттаҳид дар байни кишварҳои минтақа аз ҳама баландтарин будааст ва баъзе аз ҳамсоҳбатон гуфтанд, ки дар як моҳ ҳамагӣ 1 бор гӯшт мехӯрданд. ва ҳамчунин аз футболбози Муҳаммад Салоҳ низ барои шумо қисса мекунем, ки мояи ифтихори аҳли Миср шудааст ва ҳамчунин ҳаводорони дастаи футболи Ливерпулро ба ҳайрат овардааст. албатта боз хабаргузоришҳои зиёд дорем. бархе аз онҳо аллакай дар сомонаи мо чоп шуданд. ҳамчунин дар Тоҷикистон низ имрӯз рӯзи озодии баёнро таҷлил мекунанд ва ҳамчунин меҳмонҳо аз хориҷи кишвар барои баррасии вазъи терроризм ва ифротгароӣ дар Тоҷикистон ҷамъ шуданд. дар ин бора низ мо барои шумо муфассал баъдан хабар хоҳем дод ва гузоришҳои зиёд дорем аз рӯйдодҳои ҷаҳон ва Тоҷикистон, ки гумон мекунам барои шумо низ қобили таваҷҷӯҳ ва ҷолиб аст ва умедворем албатта шумо моро дар барномаи имрӯзи хабарӣ ҳамроҳӣ хоҳед кард, ки ҳамагӣ 15 дақиқа давом мекунад ва тамоми хабарҳои муҳими Тоҷикистону ҷаҳонро фаро мегирад. хулоса мо шуморо баъд аз камтар аз аллакай 2.5 соати дигар дар пахши мустақим дар Озоди видео, ки канали махсуси мо дар YouTube аст, интизорем. ҳамчунин ин барномаи мо, агар шумо фурсат надоштеду барномаро шумо метавонед онро тамошо кунед.